یعنی یک سلامی ناب ناب، صبح یعنی که طلوع آفتاب، صبح یعنی عطر خوشبوی سحر، صبح یعنی روزی زیبایت بخیر. سلام و درود تقدیم شما بیننده های عزیز تلویزیونی بهارستان. برنامه صفای سحر را در این صبح زیبا تقدیمتان می‌گردانیم. اکنون باز یک صبح پر از نکهت در دشت و بیابان، تپه و کوهسار و عموماً محیط زیبای تاجیکستان ما فرا رسید. بار دیگر آغاز این صبح زیبا فرخنده باشد و بگذار این صبح به خاندانتان تنها فیض و برکت و خوشی و خرسندی بیارد. آغاز این صبح است که باغ محبت و سبد از مهر را با بخش‌های جالب مخصوص شما می‌گردانیم تماشابینان عزتمند تا با تماشای آن خاطرتان دلشاد گردد. واقعا هم تمنای ما گروه ایجادی برنامه صبحگاهی صفای سحر این هم باشد لحظه شاد کردن خاطر شما و معلومات گرفتن درباره موضوعهای گوناگون می باشد. درست است. اکنون بیایید برنامه را با یک سروی زیبا آغاز می‌کنیم. امروزها نه فقط در بین کلانسالان بلکه در بین کودکان و نورسان نیز مشکل‌های روانی دیده می‌شود و البته کودکان و نورسان نیز بیشتر به مصلحت روانشناس احتیاج دارند. واقعا درست گفته بینظیر و بینندگان گرامی، طوری فکر میکنم شما نیز میدونید ما طول چند لحظه و طول چند ماه میشود که الکی در برنامه صبحگاهی صفای سحر بخش با نام مصلحت روانشناس داریم و
ба унвони барномаи мо низ саволҳо ҳамарӯза ворид мегарданд ва имрӯз мо як саволеро ба равоншинос пешниҳод менамоем ва посухи ин саволро албатта мегирем. фотима саидова аз ноҳияи рӯдакӣ чунин савол кардааст: дар ҳамсоягиамон оилае зиндагӣ мекунад ки фарзандашон эрка аст. ӯ ҳоло 7 сол аст, вале соҳиби телефони мобилӣ буда хеле рафторҳои бад мекунад. писари ман ин рафторҳои бади ӯро дида баъзан такрор мекунад ва моро маҷбур месозад ки барояш телефони мобилӣ харем. дар ин ҳолат ба фарзандамон чӣ гуна муомила намоем? ҳоло ба ин савол дар бахши маслиҳати равоншинос аз равоншинос Маҳмадулло Давлатов посух мегирем. бо диққат бошед. як масъалаи хеле муҳими дигаре ки дар ҳаёти кӯдакони имрӯза мушоҳида мешавад, аз он иборат аст ки кӯдакони хурдсол алҳол соҳиби телефони мобилӣ шудаанд. он гоҳ ман ҳамчун равоншинос суол медоданам мумкин ба ин волидайн ки шумо чиро ба асос гирифта ба кӯдакатон телефони мобилиро гирифтед? яъне ин сухан дар бораи он кӯдаке меравад ки падараш воқеан ё волидайнаш ба ӯ гирифтанду аммо писари ҳамсоя низ хоҳиши доштани ин телефонро кардааст. яъне ҷавоби ман ба ҳарду волидайн рафта истодааст ки хато аз ҷониби волидайни якум шуд ки воқеан ба фарзандаш телефони мобилӣ гирифтааст. ҳоло ки ҳеҷ ниёзе надорад ин кӯдаки хурдсол, ҳеҷ эҳтиёҷоте надорад ки ӯ бо воситаи телефон ҳар лаҳза замон бевосита пиёда гардонад ин эҳтиёҷоташро. ҳеҷ гуна. аз ин хотир барои кӯдакон оинаи нилгун аст, телевизиони баҳористон аст. дар оинаи нилгун инқадар барномаҳо барои хурдсолон низ дар шабакаҳои дигар нишон медиҳанд. яъне ва ниёзҳои худашро аз ин шабакаҳо бевосита қаноатманд карданаш мумкин аст, пиёда карданаш мумкин аст. бинобар ин як хатои якум волидайн аст ва намехостам ки волидайни дуюм ин хаторо бикунад. бинобар ин вақте ки кӯдак хусусияти тақлидкориро дорад, хусусияти пайравӣ намуданро дорад ва мебинад ки ҳамсоли ӯ бевосита соҳиби телефон аст, дигар хел рафторро интизор шудан душвор аст. яъне кӯдакон ҳамеша ба якдигар менигаранд ва вобаста ба ҳамин хостаҳо пайдо мешавад монанди ӯ. бинобар ин ба волидайни дуюм бисёр хоҳишмандам ва аз онҳо хоҳиш менамоям ки хатои фарзанди оилаи якумро бевосита накунанд, чунки ин телефон боз оқибатҳои зиёди дигаре ба вуҷуд меорад ки мо имрӯзҳо дар машваратгоҳҳои психологӣ бо ҳамин хел кӯдакон кор карда истодам ки чӣ гуна аз нуқтаи назари ҷисмонӣ ва аз нуқтаи назари психологӣ ёни рӯҳӣ онҳо осеб гирифтаанд ва ташвишҳои зиёдеро ба вуҷуд меорад. вайроншавиҳои гуногуни рӯҳӣ аз ҳамин телефон сар мезанад. тарсу шудани кӯдак ҳам вақте ки дар он бозиҳои гуногунро мебинад, тамошо мекунад, қаҳрамонҳои онҳоро мебинад ва онҳо агар хеле қаҳрамонҳои зӯровар бошанд, қаҳрамонҳое ки рафторҳои гуногуни агрессивира бадхашмонаро нишон медиҳад, аниқ ки ин кӯдак дар шаби хобаш онро мебинад, метарсад ва ин ба он бурда мерасонад ки шахсияти ҳамин кӯдак, психикаи ҳамин кӯдак, рӯҳияи ҳамин кӯдак рӯз ба рӯз тағйир ёфтан мегирад. бинобар ин бисёр ҳам хоҳиш карда мешавад аз модари дуюм ки ба фарзандаш ҳамин чизро фаҳмонад, дигар корҳоро истифода барад. мана писарам дар хона телевизор ҳаст, компютери дигарамон ҳам ҳаст. ҳар он чизе ки мехоҳӣ тамошо кунӣ инҷо мана филмҳои гуногуни тасвирие ҳастанд ки бисёр ҳам характери тарбиявиро доранд. яъне ҳамкорӣ карда оҳиста оҳиста кӯдак вақте ки мебинад ки бе телефони мобилӣ ҳам имконоти хеле зиёде дар хонаи худамон ҳаст, бо розигии волидайн, бо дастгирии волидайн, бо назорати волидайн ин шуғлҳоро бевосита ба роҳ мондан зарур ки шуд, кӯдак хонохоҳ оҳиста оҳиста одат мекунад ва рӯ мегардонад.
این عمیق است. پسیخولوژی کودک یک خصوصیت خیلی کنجکاوی را دارد. مادام که او دارد پس من باید داشته باشم و همین خطا را نباید والدین بی‌واسطه بکنند. бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем ки ҳоло бахши маслиҳати равоншинос буд пешниҳоди шумо ва агар шумо ба унвони барномаи мо махсусан ба равоншиноси барнома саволе доред метавонед дар телеграми мо ки рақамҳои он айни ҳол дар рӯи экранҳои шумо намоён аст ба мо ба таври паёмак нависед. ҳатман мо саволи шуморо ба равоншиноси барнома пешниҳод мекунем. субҳона муҳимтарин гирифтани ғизо барои бадан ба ҳисоб меравад ва касоне ки субҳонаро дар барномаи ҳаррӯзаи худ ҷой додаанд, аз саломатии бештаре дар тӯли зиндагии худ бархурдоранд. Агар шумо рӯзи худро бо хӯрдани субҳона оғоз кунед, пас давоми рӯз эҳсоси болидагӣ мегиред ва нерӯи бештаре барои кор ва фаъолият мегиред. бале бинандагони гиромӣ, ва бояд зикр намоем ки пеш аз субҳона ҳатман ба варзиш машғул шавед, чун бештари одамон аллакай ин реҷаро риоя мекунанд ва пеш аз субҳона муддати ним соат ва ё 1 соат ба варзиш ва обу тоби бадан машғул мешаванд. бинандагони гиромӣ, ҳоло бахши субҳонаро бо ҳам тамошо мекунем ва сипас боз бармегардем ба идомаи барнома. ин лаҳза мехоҳем бароятон тарзи омода намудани як нав субҳонаро нишон диҳем. сараввал каме равғани маскаро дар тоба об карда, баъдан бурдаҳои нонро дар он бирён мекунем. акнун як зарфи шишагинро гирифта, ба он як қошуқ майонез ва як қошуқ афшураи помидор ва боз каме афшураи кокос илова мекунем. ин навбат бошад қиёми омодашударо ба ҳарду тарафи нонҳо мемолем. ана акнун чӣ тавре ки дар навор мебинед, нонҳоро бо чунин тарз қатъ карда ва чунин зарфҳои махсус мегирем, то ин ки қолаби лозимаро нонҳо ба худ гиранд. мегузарем ба марҳилаи дигар. дар тоба равғани маскаро об карда, пораҳои ҳасибро дар он бирён мекунем ва баъдан ҳасибҳоро гирифта ба дохили нонҳои равғанолуда якҷо бо пораҳои панир мегузорем. сипас 4 дона тухмро лад зада ба он каме намак ва 50 грамм шир илова мекунем. дар тоба каме равғани маскаро об карда, тухмҳоро бо дигар маҳсулотҳоямон илова мекунем. барои боз ҳам хушмазза шудани субҳона бо истифода аз майонез ва шири қиёмшуда афшура омода мекунем ва онро ба субҳонаамон илова мекунем. барои ороиш каме аз барги ҷаъфари хушкшуда истифода мебарем. тамошобинони азизи телевизиони Баҳористон, бори дигар ҳавои накҳатбори ин субҳи зебои ватан муборак бошад ва ҳоло бахши муаррифии китобро пешниҳоди шумо мегардонем. айни ҳол дар дасти мо китобе мавҷуд аст бо номи Хониш чароғи дониш. ин китоб аз Умринисо Султон мебошад ва бинандагони гиромӣ ёдрас мешавем ки китоби мазкур аз шеърҳои гуногун дар мавзӯъҳои гуногун барои бачаҳо, махсусан барои мактаббачагон омода шудааст ва ҳоло ман барои шумо як шеъреро аз ин китоб мехонам. номи шеър чароғи дониш. эй навҷавони маҳбуб,
бишнав ту ин сухан хуб. гӯянд аҳли хониш, хониш чароғи дониш. бин ин масал чӣ зебост, мисли асал гуворост. илму ҳунар ки дорӣ, хушрӯзу бахтиёрӣ. чун донишат физояд, ҳар мушкилат кушояд. пас илму дониш омӯз, пайваста шабу рӯз. то ки расӣ ба матлаб, рӯ орӣ сӯи мактаб. хуб, беназир шеъри дигареро қироат кун. шеъри навбатӣ бо номи модари маҳбуб. модар чу бахти хандон, беҳад бузургвор аст. дар чашму дар дили мо хуршеди нурбор аст. бояд ҳамеша ӯро ҳурмат зи ҷон намоем. ҳам беҳтарин тарона бар васфи ӯ сароем. озори хотири ӯ ҳаргиз раво набошад. ҳар кас хӯрад ғами ӯ, ақли ӯ расо бошад. воқеан ҳам дар ин китоб шеърҳои хеле ҷолиб ва манфиатовар навишта шудааст ки бо аз ёд кардани ин шеърҳо кӯдакон метавонанд дониши худро комилтар созанд, зеро ки дар ин китоб шеърҳо дар васфҳои муҳим навишта шудаанд. ва бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдрас мешавем ки китобе ки айни ҳол мо барои шумо муаррифӣ кардем ном дошт хониш чароғи дониш аз умринисои султон ва ин китоб аз 55 саҳифа иборат аст ва тавре гуфтем шеърҳо дар мавзӯъҳои гуногун оварда шудааст ва барои мактаббачагон хеле ҳам муҳим аст, чун имрӯз озмуни ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ китоб аст идома дорад. барои кӯдакону наврасон аз худ кардани шеърҳои гуногун хеле зарур аст. мо тавсия медиҳем ки ҳатман ин китобро дастрас намоянд ва албатта шеърҳои онро аз худ намоянд. бахшҳои дигари барномаи Сафои саҳар идома доранд. ҳама он чизе ки дар табиат мавҷуд аст ҳикмате дорад, махсусан растаниҳо. онҳо дар ҳаёти мо инсонҳо нақши бузург доранд. мо инсонҳо онҳоро ҳамчун ғизо ба таври васеъ қисми зиёдашонро истифода мебарем. бинандагони гиромӣ, агар шумо меписандед парвариш ва рӯёнидани ҳосили баландро аз растаниҳо дар шароити хона, пас бахшеро ки айни ҳол омодаи пахш аст барои шумост. дуруст аст. акнун биёед бахши парвариши растаниҳоро тамошо мекунем ва парвариши як растании дигарро ёд мегирем.
нусратулло медонӣ ки кадом парранда дар шаб фаъолтар аст ва дар шаб ба шикор мебарояд? мушоҳида низ кардам ки аз ҳама паррандаи фаъол дар шаб бумҳо ҳастанд, чун онҳо хуб мебинанд муҳити атрофро дар шаб. ва дар фанни зоология низ вақте хурудем дар мактаб мехондем, ин маълумотро вохӯрда будем ки бумҳо метавонанд шаб фаъолияти хуб дошта бошанд ва ба шикор бароянд, чун ана ҳамун тӯъмаи худро зуд мебинанд ва зуд шикор мекунанд. бале, дуруст аст. ҳамчунин чашмони онҳо хеле тезбин мебошад ва ҳамчунин як далели ҷолиб он аст ки бумҳо метавонанд сарашонро то 180 дараҷа гардонанд. ва бинандагони гиромӣ, манзур аз гуфтаҳои боло ин бахши ҳаёти ҷонварон аст ва дар бахши навбатӣ дар бораи паррандаи бум маълумот мегирем. бо диққат бошед. субҳатон ба хайр, бинандагони гиромӣ. дар бахши навбатӣ ба шумо якчанд маълумоти ҷолибе дар бораи паррандаи бум хоҳем дод. ин парранда сайди худро фақат шабона шикор мекунад, бинобар ин ба ҳаётгузаронии шабона мутобиқ шудаанд. бум нӯли қатшуда ва чанголҳои тез доранд. чашмони тез ва мардумаки пурабозшаванда ба онҳо имконият медиҳад ки тӯъмаи худро дар торикӣ бинанд. узви шунавоӣ хеле ҳассос доранд. бумҳо рӯзона дар ҷойҳои торик пинҳон мешаванд. бумҳо дар рӯи замин хеле васеъ паҳн шуданд. дар тамоми дунё 200 намуд ва дар мамлакатҳои собиқ иттиҳоди шӯравӣ 20 намуди бумҳо паҳн шуданд. дар тоҷикистон 8 намуди бумҳо ба мо маълум мебошанд, аз ҷумла чуғзи хонагӣ, буми биёбонӣ, сплюшка, чуғзи парпой, буми гӯшдор ва дигар намуди бумҳо низ ба мо маълум мебошад. дар ҷангалҳои тундра буми сафед зиндагӣ мекунад, ки аз рӯи тамоман сафед будани парҳо ва андозаи калон доштанашон фарқ намуда рӯзона ҳам шикор карда метавонанд. дар рӯи замин болои дарахтон лона сохта 2-3 дона тухм мегузоранд. паррандаҳо, заргӯшҳо, хорпушт ва хояндаҳоро мехӯранд. бояд қайд намуд, ки бумҳо хояндагони зараррасонро хӯрда ба хоҷагии кишоварзӣ фоидаи зиёд мерасонанд. бинандагони азизи телевизиони Баҳористон, хаста набошед. шумо идомаи барномаи субҳгоҳии Сафои Саҳарро тамошо доред. дуруст аст. ва акнун биёед ҳозир як саҳнаи ҳаҷвиро тамошо мекунем ва рӯи худро болида мегардонем. саҳнаи ҳаҷвӣ ба хотири таби хушу болидаи шумо. марҳамат. медони чӣ? инам яхбос мехоҳад. ман ҳам мехоҳам, лекин пул надорем. ақаллан як сомониам мешуд. интоги яхбос мехӯрдем. масалан як фикр омад. чӣ фикр? намон холаро мебинӣ? баъд яхмосфурӯш ба мо яхмос бепулро медиҳаду ва мо раҳмат гуфта меравем. фикри наст. калаи зур дорид я? рафтем. бачаҳо, чӣ гап? холаҷон, ҷон, аз ҳама яхмоси беҳтаринатон кадом аст? ино ҳамаш беҳтарин. якта чинда мондагӣ. ана нигоҳ кун, инаш магнати пикник, ана коровка, твистер, инаш ҳай,
101. کدامشتیم؟ از همینش یکتایی دیگه 101 شمی. حاضر میدهم هیچ گپ نی. یخموسکوی 101 بهترین یخموسی من. انا مرحمت اینش به تو، اینش به تو. ای ایستو من میدیم سنکو نه من میدهم من میدیم من میدهم گفتم خب من تمام من میدیم های جنجال نکنید بچه ها. ای بس هیچ گپ نی. امروز پول یخموس رو تو ده، فردا آمده تو میدی. جنجال نکنید هیچ گپ نی. گفتم خب من میدیم گفتم من میدهم نه من میدیم من کلان هستم نه من میدیم گفتم خب من میدهم من میدهم ما شما در همین جا صحنه نشون میدهید. شما مرا فریب دادنی. هیچ گپ نی. حالا من به شما نشان میدهم. کنی اینجا بیایید و شما بتمیزایید. های اول رفته پولتون رو بیارید، انا بعد جنجال کنید. جیره های مهربان. кайҳон як фазои бузурги беканор аст. Он аввалу охир надорад. дар ин коиноти бузург ва беканор на фақат замин вуҷуд дорад. сайёраҳои дигар, ситораҳои дигар, галактикаҳо ва ҳамчунин ҷирмҳои осмонии хеле зиёде мавҷуд аст. ҳамаи онҳо ба системаи офтобӣ дохил мешаванд. ва бояд бигӯем ки воқеан то имрӯз олимон кӯшиш доранд ки дар бораи ҳамаи ин розҳои коинот маълумотҳои нав ба навро кашф намоянд ва онҳоро албатта ба илм ворид намоянд. ва як далели ҷолиб он аст ки то ҳол муҳаққиқон фақат 5% кайҳонро омӯхтаанд, на барои он ки техникаю технология ба мо имкон намедиҳад, балки барои он ки 95% дигарашро фақат торикӣ иҳота мекунад ва мо наметавонем онро омӯзем. бале дуруст аст ва то ҳол дар дигар сайёраҳо ва ё дигар минтақаҳои коинот вуҷуд доштани ҳаёт низ ба пуррагӣ исбот нашудааст. бинандагони гиромӣ, дар ин қисмати барнома боз ҳам якчанд маълумоте дар бораи коинот мегирем. зуҳал. абриҳои қутби шимоли зуҳал шашкунҷаи бузургро ташкил медиҳанд. радифи калонтарини зуҳал титан ягона радифи системаи офтоб аст ки атмосфера дорад. ҳалқаҳои зуҳал аксаран аз пораҳои бузурги ях иборатанд. зуҳал сайёраи шашуми системаи офтоб ва сайёраи дуюми калонтарини он ба шумор меравад. ин сайёраи бузурги газӣ буда сатҳи сахт надорад. агар имконияти ба рӯи об гузоштани зуҳал вуҷуд медошт, вай ғарқ нашуда дар рӯи об шино мекард. барои он ки сайёра асосан аз газҳои гидроген ва гелӣ таркиб ёфтааст ки аз об сабуктаранд. зуҳал дар илми нуҷум ба туфайли ҳалқаҳояш машҳур гаштааст. ҳалқаҳои он аз гарду чанг ва пораҳои ях иборатанд ки ҳаҷми онҳо гуногун буда, ҳаҷми баъзеашон ба бинои 3 ошиёна баробар аст. барои бо мошин тай кардани сатҳи як ҳалқаи зуҳал камаш 1 сол сарф мешавад. масофаи байни ҳалқаҳои он чунон дур аст ки аз болои як ҳалқа ҳалқаи дигарро дидан имкон надорад. сайёраи зуҳал сайёраи дуртарини системаи офтоб аст ки онро шабона дар осмон бо чашми муқаррарӣ ҳам дидан мумкин аст. бинандагони азизу гиромии телевизиони Баҳористон, бо гузашти лаҳзаву вақтҳо расидем ба анҷоми барномаи субҳгоҳии Сафои саҳар. насими субҳ заминро бедор кардааст. хуршед осмонро ранг пошидааст. овози паррандаҳо тамоми субҳро
пур карданд. Фақат ту бархезу аз имрӯз лаззат бибар. ҳамеша саломату сарбаланду саодатманд бошед. То субҳи дигар хайр.